соли 1935 роҳбари Иттиҳоди Шӯравӣ Иосиф Виссарионович Сталин аст. ӯ мехоҳад дар шаҳри Москав метрои бисозад, то ҳамқадами ғарбиҳо шавад. бо ҳамин Сталин тарроҳони шинохтаро ба ҳам меорад ва мегӯяд, дар ин шаҳр як метрое бисозем, чун қасрҳои баланд бошад. тарроҳон гуфтанд, шумо қаср мехоҳед, дар он зиндагӣ мекунед? Сталин гуфт, на, мардумони шӯравӣ қаср надоранд, ин метро қасри онҳо мешавад. лоиҳаи он ҳамон сол, яъне соли 1935 омода мегардад. дар он оварда шудааст, ки аз соати 1 то соати 5:30 субҳ метроҳо бояд таътил бошанд. барои он таътил гуфтанд, ки ба ҳолати метро ва истгоҳҳои он расидагӣ шавад. истгоҳҳои ин метрои бузурги Москав ба 440 адад мерасиданд. ин кори ҳазл нест. хутути метрои Москав 800 километр аст. одамоне ки аз маркази Москав 100 километр дуранд, метавонанд ҳар рӯз ба кор оянду раванд ба воситаи метро. оморҳо нишон медиҳанд, ки дар як рӯз ба шаҳри Москав то 8 миллион нафар ворид мешаванд. инҳо коргаронанд, меоянду мераванд, намеистанд. ҳамин тавр, агар Москав дар шаб 10 миллион нафарро ҷой дода бошад, дар рӯз 21 миллион мешавад. худатон муқоиса кунед. барои осонии кори метро дар Москав 1000 нақлиёти мусофирбар ё худ автобус фаъолият мекунанд. дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ, ки шаҳри Москавро бомбаборон аз ин тараф тӯбборон мекарданд, мардум ва дигар шахсони мансабдор дар истгоҳҳои ин метрои зеризаминӣ паноҳ мебурданд.